Бардорам ада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов. Ай Лондон, дар ҷое ки ман қарор дорам дар ин бора видеоҳо мешавад. ҷои кори моай дар канал ҳатман тамошо кунед, интизор шавен ва ҳоло тамошо мекунем як видеора мувофиқи дархости як бародар ки аз мо дархост кардагӣ буд, то ки дархости ӯро мо ба акаи Раҳими Ғармӣ хеле кам хел лақаб дора пешкаш кунем шумода, то ки ӯ видео ба худи Раҳими Ғармӣ бираса, барои ки бародар мегам дар личкаш нависондум нахондай. Мақсад чи видеоро максимал лайк комментарияву агар ҳам кас бутонед ягон ҷо репост кунед, то ки ба ӯ бародар раса ва мушкилии бародар хайхтон видеоро бинен ҳамаша мефаҳмед. Салому алейкум, акай Раҳим Бобоҷонов. Ман Холов Хайриддин ҳастам, биноиҷ аз ноҳияи Файзобод ҳастам. аз хурдиам аз 3-4 солагиам падарам аз дунё гузаштааст. Ман сағира калоншудагӣ ҳастам. дар хонаҳои пияндарон калоншудагӣ ҳастам то синфи ноҳимима. баъд аз синфи ноҳимим ба хизмати ватан модар рафта ба сари баланд баргашта омадам. баъд пияндарам маро оиладор кард ва баъди 3 моҳ пияндарам аз дунё гузашт. баъд модарам ба хонаи акаам омадан. Акаам як нимкола хона дорад. хеле дар он ҷо бо онҳо зиндагӣ кардан. ман хона надоштам ва ба хонаи хисрам омадам. хисрамам одами худотарс, одами бо худовохабар хондагӣ буд, одами муъмини мусулмон ки буд. ба ман раҳмаш омад. сағира гуфта савоб мегирем. дар хонаи худаш маро ҷо кард. тӯли 3-4 сол дар хонаи хисрам зиндагӣ кардем. баъд аз он дар хонаи як хисрбачаам хона кард. хисрамам пешравӣ кард, маро дар он ҷо кард. дар хонаи хисрбачаам зиндагӣ карда истодам то айни ҳол. тӯли 3-4 соли дига мешавад дар он ҷо ҳастем. ҳамагӣ 10 сол мешавад ки мо оиладор ҳастам ва соҳиби фарзанд ҳастам. аз хурди сағира калоншудагӣ ҳастам. айни ҳол ягон пияндарам ҳам нестай. дар тарбияи модарам калоншудагӣ ҳастам. ва баъди чандин сол аз тарафи давлат ба ман замин доданд, замин назди ҳавлигӣ. дар он ҷо ҳамин соли карантин шуда буд. ман моҳи январда омадам Россия. моҳи то феврала кор кардам. як нимкола пули билетҳоро кандам ки карантин шид, кор боро ҳама монд, дигар натавонистам кор карда. баъд қариби тирамоҳ камтар кор кардам. хонаҳоро лои девор кардам. аз ҳамун замини худаш чиқирӣ канда лои девор кардем. роҳӣ кардем устода лои девор кардам. хонаҳои бомӣ кардам. хисрамон даводар карда, агар исту тирак ҷамъ карда хонаҳоро бомӣ кардагӣ ҳастанд. худам ҳам тирамоҳи тобистонӣ рафта будам. тобистони гузашта андова кардам хонаҳоро. имсол омадам хостам ки онҳоро киришак занам, то ки начакада буд борондагӣ. аммо ин сол ҳам вазъият хуб нест. дар ин ҷо расход вазмин кор нест. документ ҳаматарафа ҳаст. дар он ҷо ҳам бошад. ҳарчи ки ҳамона ҳила дайро касем мисол акаҷони пешти хонаҳома андовош пок зарехта имсол набудам. инҷа пеш хонаҳома нимкола рехта. инҷа хай пароша камтар монда. инҷаш ҳам парраи хонаҳома як парраи дигаша поёнаш қаш рехте. инҷа дуруи хонаҳома бе андова. тори хонаҳома андова шуҷа алаф бироварда акаҷон. не пешти хонаҳома ай дуруи гирифт. ҳамаш рехта, деворлода ҷа шикоф шуда. пешои хонаҳома ҳама чиқирӣ монда. чиқириё об мекашанд, ҳама ҷазир мешаванд акаҷон. не пуштои хонаҳома худтон дидед, тори хонаҳо ҳама андоваги рехта, ҳама бехостумо. дар ҳамин вазъият будем акаҷон. ба ҳамон хотир хай ба шумо муроҷиат кардем. агар дар ин вазъият намешидам муроҷиат намекардам. хай меҳнат кардагимон барбод меравад акаҷон. ба ҳамон хотир ман ҳамин аз хонаҳои ман акаҷон. ба ҳамин хотир то як ҳафта фикр кардам. имрӯз ба хулосае омадам ки ба шумо муроҷиат кунам ва ҳама видеои шуморо ман чандин сола тамошо мекунам. чандин касо ба шумо муроҷиат мекунанд, ҳамаашро тамошо мекунам. ҳамеша
аз ҳама видеоҳотон ба хайрҳои шумо мекунем. Ман бохабар ҳастам. Ба ҳамон хотир ба шумо хостам як муроҷиат кунам. Шояд бо хости Аллоҳ, бо ризоги Аллоҳ, шояд шумо сабабгор шавед ва ин мушкили мо ҳал шавад. аз шумо хоҳиш дорам ба ман кӯмаки худатонро расонед. ман аз ноҳияи Файзобод ҳастам, деҳаи Кӯлобиён. аз шумо эҳтиромона хоҳиш. ман Холоб Хайриддин ҳастам Бидинович. агар ба ман кӯмак кардан хоҳед, ин рақамҳои телефони ман аст, ба ман метавонед занг занед. дар ин рақамҳо Телеграм, WhatsApp, имо ҳаст. Акаҷон, аз шумо ҳам хоҳед. ёрдамам накунед, саломат бошед. ёрдам ҳам кунед, саломат бошед. ташаккури зиёд ба шумо.